салому алайкум ва раҳматуллоҳ. дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро ҳамаш мотоблокҳои фурӯшиян, плукшам ҳаст, чзилшам ҳаст, баҳри шумо омода кардагием. дӯстони азиз, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. любой намуди мотоблок ҳаст. видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо дӯстони азиз ядона лайка буҷакед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дӯстони азиз, дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. бародарон, мотоблоки фурӯши срочно қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 16 000 сомонӣ мега. ина мотоблока бародаро хутон бинед. состояниш плук, ҷевкнак, чзил ҳамаша ба фикрам дора. дигар чизоша сурат гирифтагӣ неста ки дора ҳамаи чизораи ҳамаи соҳиби ҳамаи гуфтагии худаш ки мақсад дора. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо ватсап дорад. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародари азиз. бародарон, мотоблоки фурӯши срочно қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархша 7500 сомонӣ мегам. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. навай бародарон, ина хутон бинед суратча ҳамаш 100%. 7500 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. хай дигар чизошам қатиш ҳастанд. касони харидор бошед ё нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. гуфтагия ки ҳамаш 100% гарантиш қатия. марҳамат бародари азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. мотоблок дизелни 186 қарор дорад дар шаҳри душанбе. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нави пачкай мега. чанд чизи надами рӯи экранаш навистагия, ҳамин чизош қатишан. балонам навай. нархаш 11400 сомониш мега бародаро, бо савдо карда мешавад. 10 қувваи аспа дорад. 186 беҳад хубай. ман худамам тари доштам бародаро, беҳад мотоблоки беҳтаринай. касони харидор бошед ё нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародарон, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. мотоблок корфаримдагия бародарон. нархаш 10 000 сомония, ҳамаш 100 мега. харидор бошед мега камтарак бо савдо мешавад. ай 10 000 сомонӣ камтарак бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% гарантиш қатияй. 10 000 сомониш мега. ина бародаро трактора хутон бинед. мотоблоки тракторира дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% дизелнияй. касони харидор бошед ё нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблок ганта 8 қувваи аспа дора бародаро, қарор дорад дар шаҳри душанбе. мотоблока айрасия нав овардагия, нави пачкай. қатиш френз дорад. бензинияй бародаро. нархаш 5800 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. ина хутон бинед, нави пачкай. натури рост мега навай бародаро. 5800 сомонӣ бо савдо карда мешавад. ина документошам қатишан бародаро. касони харидор бошед ё нашуд ҳами мотоблоки бензинӣ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро, мотоблок рабочни 7 қувваи аспа дорад. салоҳош ранги салоҳи мошинанд. аканигаш ранги мошина дар ҳолати хубай мега. қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. нархаш 7000 сомониш мега. салоҳош ҳам 1000 сомон. 7000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуд ин мотоблоки корфаримдагӣ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарон, мотоблок қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. ай ҳама мотоблоки арзонтарин ҳамияй бародаро 2500 сомониш мега. бензинияй айрасия овардагияй, кам истифода бурдагияй, ҳолаташ хубай мега. ина бародаро, ҳолаташ 100% нав овардагияй, камака корфармидагияй. бензинӣ 2500 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашуд ҳамин мотоблоки бензинӣ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро, мотоблоки бензинӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. 9 қувваи аспа дорад. нархша бародаро 6200 сомонӣ гуфтаистааст ки мотоблок навай. ина бародаро, хуча бине мотоблок пачкай. ҳолаташ беҳад хубай. айҷош заводӣ
намедонам мешава намешава бародаро, иша намедонам, неки мотоблок нави хубай 6200 сомониш мега. Касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. бародаро, дута мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе 5600 сомониш мега. Мотоблок бензини 7 қувваи аспа дорад, нав пачка мега, комплекта ҳардаш як фреза ва ими чизора дорад бародаро. нархаш 5600 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. Ина мотоблокро хутон бинед. касони харидор бошед, ина бародаро, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо аст. занг занед 8980 занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро, мотоблоки 186 қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. мотоблок нави хубай, мотоблок дизелне бародаро, як сорта ҳамаш 100% мега, 10 қувваи аспа дорад, нав ай Москва овардагӣ ай. ай ҷош заводид мешавад, нави пачка мега, срочно сум дар корай мефурӯшмаш. бо ай 10000 сомонӣ савдо карда мешавад. касони мега харидор бошед, занг занед, бо савдо карда мешавад. касони конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро, як тега мотоблоки нави фасонай хай корфармидагӣ ай, яъне ки созай охир мотоблоки конкретни ай. 6 скорост дора бародаро, қарор дора дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нархша 16000 сомонӣ мега. бештар маълумот ин аст бародаро, ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагӣ ай, чӣ дора надора, қатъиш кай моторша ремонт кардагӣ ай, ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагӣ ай бародаро. касоне ки мақсад харидор бошед ё нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. мотоблок бародаро, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ирам 186 ай. мотоблок мақсад камака корфаҳмидагӣ кама ай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, нави пачкаша мега ва камака ба фикри ма корфаҳмидагӣ ай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидор бошед, ина бародаро, суратоша хутон бинед. аккумулятор дорад, ҳамаш 100% ай, ягон камбудӣ надорад, 10000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо 1106 қатъи занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро, мотоблок қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нархаш 8500 сомония, айрасия овардемаш, обработка баромад мега, бо муомила дорад, нархаш 8500 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, чанд чиз қатъиш дора. ин мотоблок ҷевкунакоша, бо инаҳа ин чизоша, Плук Чзил, ин чизорам қатъиш дорам бародаро. касони харидор бошед, бисёр айҷа, чанд наму чай. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, ай 8500 сомонӣ сар мешавад. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нархша 22000 сомонӣ мега, 14 қувваи аспа дора бародаро. беҳад мотоблоки аҷоиб ай, гуфтагӣ ай соҳибаш. нархша 22000 сомонӣ гуфтагӣ аст, бо мега скидкаран мешавад, савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуд ами фаҳмидан мехоҳед, нашуд ами мотоблоки 6 скорсавд аст бародаро. ина беҳад бисёр дора, лӯбой намудаш аст. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. ина бародаро, инаи техника барои мотоблок ай, барои пахташумонӣ ай, 6 тавтарӣ дора бародаро. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 4000 сомониш мега. ира ба филм хутон медонед чӣ ай. касоне ки харидор бошед, нашуд ами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, мотоблок қатъи тилишкаш қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. мотоблок айрасия овардагӣ мега, нива Плук Чзил, ҳами чизо чанд чизай қатъиш бародаро мефурӯшад, 10 қувваи аспа дорад. аниқша намедонам бензини ё саларкай, намедонам иша. нархша 20000 сомонӣ гуфтагӣ ай, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. ина бародаро, мотоблока хутон бинед. касони харидор бошед ё нашуд ин мотоблоки беҳтарин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародаро азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо ай, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро, корчҳо барои мотоблок қарор доранд дар шаҳри Хуҷанд. лӯбой намудча дорад, барои лӯбой намуди мотоблок ҳастад. ай 45000 45 сомонӣ сар мешавад.
арзони қимат любой намудаш ҳаст бародаро. Ин ҳамин номро қати касоне ки дар корт вай ҳамин номрои рӯи экран буда қати занг занед, любой намудша меёвед. Марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Ина бародаро Чзил барои мотоблок беҳтаринай навай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархша 1000 сомонӣ гуфта истад, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Ҳама навай охина бародаро, худтон бинед. Касони харидор бошед ё нашуд ҳами Чзил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, ази рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Ина бародаро Плук барои мотоблок қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархша беҳад арзон мега бародаро, 400 сомониш мега. Плука нархша 400 сомонӣ мега, бо савдо карда мега мешавад. Мумкин аст 350 ё 380 ам қаёбтияту. Касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро шумо худтон дастрас